عزیز салом алейкум. имрӯз 22 апрели соли 2026 мебошад. қарор дорем дар боғи ман ва ба бисёр саволҳои шумо оиди ҳамин барги шафтолу чӣ шудааст. манам барги шафтолии манам ҳамин хел шудагӣ. ин сабабаш он ки ман сари вақт инро дору накардам. хай як боғи калону саришта карда намешавад. сари вақт мо инро сари вақт дору назадем ва ҳамин хел ҷинҷак зад. ҳозир ман ба шумо ҷинҷак задагиашро нишон медиҳам. бинед. ва ҳашарот ҳам дошт. ана ҳашароташҳоям ҳаст. ана сабзакай болои дасти ман. ана истед ман баргуро партоям, фақат ҳашаротро монам. ана ҳашарот ҳолам намурдааст. дидед? шакарак. инро мо скор задем. як камеам дуруст шуду. бо фардо бо мезанем. ин шафтолу ҳаст. скор мезанед. дар ёдатон гиред. барги шафтолу ҷинҷак шудааст, скор мезанед. барои ҷинҷак нашуданаш скорро бояд шумо ҳоли ношукуфта мезадед як маротиба. баъди шукуфтан бо мезадед ки то ҳамин нашавад. скор ва баъд ё нурелди ё муспилан ё актара ягон чизи дигар муқобили ҳашарот қуш мекунед ки то ҳашароташам мурад. скор барои ҷинҷак ҳашароташро муспилан ё ки нурелде мекушад ё дигар дороҳои зидди ҳашарот. дар панои худо бошед.